дарси навбатӣ дар бораи модулҳои логарифмӣ. Акнун ба мақсади ҳамин логарифм мебиёем. Масалан шумо ин намуди саволҳоро бинед. Агар 10 дараҷаи 2х баробари 6 xро бояд ёбем. Чӣ хел меёбем? Мо медонем ки ба шакли логарифмӣ бояд гардонем. Чӣ буд шакли логарифмӣ? a дараҷаи x баробари y бошад. Инро мо барои дараҷаро ёфтан x мешавад, логарифми асос дар инҷо a y мешавад. Бо ин шакл навишта метавонем. Биёем ҳаминро ба шакли логарифм гардонем. Чӣ мешавад? 2x баробар аст ба логарифми 6 мешавад. 10ро навиштан шарт нест ва метавонем x-ро чӣ ёбем? x баробар аст ба логарифми 6 тақсими 2. ҳамин ҷавоби мо аст. Логарифми 6 бо ёрии калькулятор ҳисоб карда мешавад ва x-ро мо ёфта метавонем. Дигар намудҳо аз ҷиҳати логарифмӣ. Акнун барои инро кор кардан мо баръакс мерем, ба шакли дараҷа мегардонем. ё ин ки шумо чӣ кор карда метавонем? 2 аз ҷиҳати логарифм ман чӣ хел навишта метавонам? Бо асоси 3 мо аз ҷиҳати қоидаи логарифм медонем ки 3 9 навишта метавонем. Яъне ин ба 2 баробар мешавад. Аз инҷо маълум мешавад ки 2x минус 1 баробари 9 аст ва 2x баробари 10, x баробари 5 аст. Бояд диққат кунем вақте ки меёбем, масалан 1 ё 2 ё 3 намуд x ёфтан мо мумкин аст. Дар инҷо бояд санҷем. Чӣ ки мо медонем соҳаи маҷмӯи логарифм ҳамвақт бояд мусбат бошад. Ба он ҳам бояд диққат кунем. Вақте ки x-ҳое ки инро манфӣ мекунанд, вай нодуруст мешавад. Дар оянда қайд ба саволҳо дида мебароем. Боз як намуди савол камтар мушкилтар равем. Акнун дар инҷо модули квадратӣ. Нигоҳ кунед. Модули логарифмӣ дорем. Ба инро кор кардан бояд шакли модулро иваз кунем. Биёен логарифми дар асоси 3x-ро ягон ҳарфи a бигзор a бошад. Ва ин модулро аз нав нависем. Чӣ мешавад? a квадрат минус 3a ҷамъи 2. Ва ин шуд модули квадратӣ. a-ро бояд ёбем. Чӣ хел ёфта метавонем? Бо ёрии дискриминант формулаи квадратӣ ё ин ки ба қавсҳо ҷудо кунем. Аслан осон. a минус 1 ва a минуси 2 баробар ба 0. Аз инҷо маълум мешавад ки a баробар ба 1 аст, a баробар ба 2. Лекин ба мо a лозим нест, ба мо x лозим аст. Чӣ кор мекунем? ҷояшро иваз кунем. Чӣ гуфтедем мо? a логарифми дар асоси 3x баробари 1 ё ин ки логарифм дар асоси 3x баробари 2. Ва x-ро бояд агар ёфтан хоҳем ба шакли дараҷа мегардонем. Мешавад 3 дараҷаи 1 баробари x ё ин ки 3 дараҷаи 2 баробари x. яъне x баробар ба 3 ё x баробар ба 9. санҷиш гузаронда метавонем. 3 мемонем. ҳамун ҷавоби 0 мешавад.